салом алейкум бинандагони азиз, мухлисони гурӯҳи ангур ва боғ. Ман боз ба шумо як чиз дигара нишон диҳам. Ин дарахти киви буд. Киви ман гул кард. Бинед. Ин дафъа гулаш калон шуд. Вай як сол пеш гул кардаги буд, гулаш майда шуд. Мана гулош. Мана гул. Мана инҷа бинед. Гул кард, мана даруна бинед, пури гул. Тани усталбада печида рафтаст, пури гул. О, боло, ҳама пури гул. Акун барф назанад агар, худо хоҳад ин киви мебандад. Барои мухлисои дарахти киви. дорам як 5-6 та аз ҳамин қаламчашу. дар дарони туба гирифта як моҳ пеш мондам ки кадоми дастрас кунад хоғ нашавад ки аз ман хафа шавад. хоғ нашудасу. Акун чӣ гӯям аз шумо? бодили пур дода наметавонам шумо дада. Чӣ гӯям шумо да? бурда шинонда шумо бояд нигоҳбин кунед, об резед ва яки хоғ нашавад. болош як соя кунед ҳозираш да. як 4 та ё 5 та ба гумонам ҳаст дарони тубакда. бисёр талабгоро бисёр будан. Ман гуфтам ки гул кард нишон метиҳам. Мана гул кард. ҳавая дар қавати ҳамин комментарияда ман расми бачаҳоша мемонам. баъди ҳамин вай навор якум комментарияда мемонам расми бачаҳоша. мана инҷа гула бин чӣ хел бисёр. она инҷа бин. дина замбурако ғаррас гаштода буданд. имрӯз ки борон аст, замбур нагаштодааст. با دقتتان رحمت تا نوارهای آینده.